дуруд бинандаи азиз ва хонандаи ҳамешагии рӯзномаи ҷавонони тоҷикистон. Бо шурӯъ шудаи нишастҳои матбуотӣ дар кишвар мо тасмим гирифтем ки барномаи шарҳи нишастҳои матбуотиро пешниҳоди шумо намоем. Ман Сайюраи Қиёмиддин ҳастам, навбатдори ин нашри барнома. 26 июл дар шаҳри Душанбе 4 ниҳод Вазорати фарҳанги Ҷумҳурии Тоҷикистон, Кумитаи телевизион ва радиои назди ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон, ваколатдор оид ба ҳуқуқи инсон ва кӯдак, корхонаи воҳиди давлатии хоҷагии манзилию коммуналӣ дар нишастҳо бо рӯзноманигорон вохӯрданд. Зулфия Давлатзода, вазири фарҳанг, аз афзудани чорабиниҳои фарҳангӣ давоми 6 моҳи соли ҷорӣ сухан гуфта, таъкид намуд, ки бори нахуст дар таърихи мавҷудияти Созмони Милали Муттаҳид дар қароргоҳи ин созмони бонуфузи байналмилалӣ доир гардидани чорабинии махсуси фарҳангӣ, об ва наврӯз ду сарчашмаи ҳаёти башар ба ҳисоб меравад, ки дар он асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иштирок намуданд, ки ин боиси ифтихор аст. Ҳамчунин вазир аз таъсиси ду муассисаи нави фарҳангӣ низ хабар дод. барои фарҳангиён ва мардуми шарифи тоҷик боиси ифтихору сарфазоист, ки дар шумораи муассисаҳои фарҳангӣ ду муассисаи нав замъ шуд, яъне бо қарори ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон, муассисаи давлатии муҷтамаи ҷумҳуриявӣ осорхонаҳои Балҷубон дар ноҳияи Балҷубон ва муассисаи давлатии қасри ҷумҳуриявии фарҳанги Кангур дар ноҳияи Тимурмалик таъсис дода шуда, аз 1 январи соли 23 ба фаъолият шурӯъ намуданд. Нуриддин Саид, раиси Кумитаи телевизион ва радиои назди ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон 26 июл земни нишасти хабарӣ дар мавриди пахши бесифати телевизионҳои музофотӣ ибрози назар кард. Ӯ гуфт, дар кишвар танҳо ду телевизион, яъне телевизиони Куллоб ва Бадахшон то ҳол ба формати рақамӣ нагузаштаанд. Бино ба гуфти раиси Кумитаи телевизион ва радиои назди ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон, тибқи нақша моҳи октябри соли равон телевизиони Куллоб ва дар нимсолаи аввали соли 2024 телевизиони Бадахшон низ ба формати рақамӣ хоҳанд гузашт. дар идома бобати дар кадом сатҳ қарор доштани милои истиқоматӣ барои кормандони кумита, ки мебои соли равон ба истифода дода мешуд, таъкид гардид, ки он дар ҳолати сохтмон қарор дошта, умед аст то охири соли равон ба истифода дода шавад. 24 ҳуҷра духонагӣ аст. Духонагӣ ҳамин хел ҳастам. Чандта сехонагӣ аст? 24 та сехонагӣ, 121 хонагӣ пишид. Бинобар ин мо ҳама ина ба инобат мегирем. Баъд ҳамаи шабакаҳои давлатӣ ба мо имконият метиҳем, ки пешниҳод кунанд. Комиссияи алоҳида мешавад бо роҳбарии раиси иттифоқҳои касабаи соҳа. ҳар як номзад алоҳида меомӯзад, мебинад. дар нишасти ваколатдор оид ба ҳуқуқи инсон дар баробари дигар паҳлӯҳо мавзӯи занону кӯдакони аз Сурияву Ироқ баргашта низ мавриди баррасӣ қарор дода шуд. Умид Бобозода, ваколатдор оид ба ҳуқуқи инсон ва кӯдак, бо занону кӯдаконе, ки аз минтақаҳои ҷангзадаи кишварҳои Сурияву Ироқ ба ватан баргардонида шуданд, мулоқот намудааст. ӯ зикр кард, ки ғайр аз оне, ки дар назди раёсати дастгоҳи иҷроияи ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон гурӯҳи корӣ амал мекунад, онҳо низ рафта ба ин занону кӯдакон ҳамсӯҳбат шуданд. ҳамзамон зикр гардид, ки айни ҳол онҳо дар ноҳияи айнӣ дар муассисаи давлатии ислоҳотӣ қарор доранд ва бо онҳо корҳои муайяне анҷом дода мешавад. бояд зикр намуд, ки Ҷумҳурии Тоҷикистон дар 3 давра шаҳрвандонашро аз минтақаҳои ҷангзадаи Сурияву Ироқ ба Тоҷикистон баргардонд. Солҳои 2019, 2022 ва 2023. Дар давраи аввал 84 нафар, дар давраи дуюм 146 нафар ва дар давраи сеюм 104 нафар баргардонида шуданд. корхонаи воҳиди давлатии хоҷагии манзилию коммуналӣ дар нишасти хабарии худ аз афзудани ҳаҷми маблағи расонидаи хизматҳои коммуналӣ хабар дод. дар нимсолаи якуми соли 2023 аз тарафи ин ниҳод ба истифодабарандагон ба маблағи 104 миллиону 182 ҳазор сомонӣ хизматҳои гуногуни коммуналӣ расонида шудааст, ки нисбат ба ҳамин давраи соли гузашта дар ҳаҷми 3 миллиону 65 ҳазор сомонӣ зиёд мебошад. гуфта шуд, дар ин давра таъминоти оби нӯшокӣ ба истифодабарандагон ба миқдори 3 миллиону 704,5 ҳазор метри мукааб ба иҷро расонида шуда, 10 миллиону 797 ҳазор метри мукааб баровардани партовҳои онҳо таъмин гардид. шарҳи имрӯзаи нишастҳои матбуотӣ буд, ки ин лаҳза пешниҳоди шумо намудем. моро дар барномаҳои баъдӣ низ пайгирӣ бикунед. хайр.